Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморо ҳам хушомадед, дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани як намуд пирожнӣ бо лаззати камхарҷа пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Барои пирожнии имрӯзамон бошад 10 дона тухмай, 12 қошуқ шакар, 11 қошуқ ордаю, 1 пачка разрехли тил. Ба кадом хотир чизоша кам маҳсулоташа зиёд андохтагиам? Ба хотире ки духтарако бисёри баъд савол метиҳанд ки вақте ки мо бисквита мепазем, дам мекунад, духовка мегирем, пас мешава. Ба ҳамин хотир духтарако шакарша 1 қошуқ, 2 қошуқ зиёд андозен, ордшам 2 қошуқ ҳама вақт зиёд андозен, беҳтарин мебияд. Барои кремуш бошад дилала дар кораю шир дар корае. Ба начинка қабатҳои ҳамун пирожнӣ монда ба нану киви мондагиём. Инамҷа хай духтаро тамошо кунед. Аввал сафеди тухма аз зардиш ҷудо кардагиём. Чӣ хеле ки мебинед. Хай камакак намак андозену миксеркати лад занед то пена карданша ҳами сафедак ғавса кишид. Ба 1 қошуқ ай ҳами шакар илова кунеду миксеркати лад занед. Духтаро вақте ки ҳами безе тайёр карданӣ мешавед, шумо ҳама вақт миксера мошностра баланд монда тайёр кунед. Ба мошности паст, ба қувваи паст безетон хушру хаф карда дам намекунада. Дар влогҳои ман бошад барои ҳамин бисквита тайёр кардан духтаро бисёри баъд навистестиянд. Мегӯянд бисквита тайёр мекунем, ай духовка мегирем, паст мешава, ё ки вақте миксеркати лад мезанем, хафки баланди хушрӯ намекунад. Духтаро ҳама вақт тухми хунука истифода барем барои бисквита тайёр кардан. Ҳамин тухмтон хунук бошад беҳтарин мешавад, безетон дам мекунад, хушрӯ мешавад. Подвадид намекунад тунавухе. Иҷа чӣ хеле ки диден тухма сафедиша задум, шакаркати ай болош бошад зарди тухма андохтагиём, инам хейр аз рихлител 1 пачка андохтагиёму орда андохтагиём, ҳамаша хушрӯ алараш мекунед. Баъд духтаро вақте ки шумо бисквита мепазед дар духовка, вақте гирифтаантон ай духовка, сразу нагирен, дар дуруи ҳамун духовка монед, камтарак дари духовкатона ҳуй монед, то камакак вақте ки шумо мегирен сразу хунукӣ ки мезанад, албатта бисквит паст мешава. Дар дуруи ҳамун духовка монед, камтар дарша ки ҳуй карден, ҳамин температура нормалӣ мешавад. Вақте ки сразу бироварден, албатта паст мешава. Ин бисквит беҳад нозукай. Хай вақте ки агар ёд гирифтен, 1 бор 2 бор хато мекунед. Вақте ёд гирифтен, ба уже давомушам нағз рафтан мегирада. Инаҷа чӣ хеле ки мебинед бисквити ман хай тайёр шуда. Инаҷа хай ман чупча задум дидум, хай хушрӯ пухтагиай, не ки дами хушрӯ кардагӣ буд. И бисквит ман пухтум, не ки дар холодильник мондум, уже шаб шудагӣ буд, навор мабинед камтар ториктарай. Ба саҳар да хай крем карда гирифтагӣ будум. Ина не ки беҳтарин бисквит омадагиай, дами хушрӯ кардагӣ буд. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша якта ютуб канали як хоҳарак мона пешкаш кардестам. Духтари тоҷики худмонай. Дароен дастгирӣ кунен, каналашда подписатсия кунен. Корушда гап нестай. Тоза, озода. Барои духтаракҳои ҷавони мо ин влогҳо як мотиватсионияй да. Бовар кунед, ман влогоша дуромадум, тамошо кардум, тоза, озода. Ҳамхе влогҳои беҳтарин. Влогш боша беовозай. Ҳамхе аҷоибот влогаҳо мекардай. Кадомитон ки подписатсия накардаген, ҳамин хоҳараки мода хай дуроен подписатсия кунен, пушаймон намешавем. Дар влогш боша пухтупазҳои ҳархела, яй хона декор кардагиай, распаковка дора. Хулас духтаро бовар кунед, дароен пушаймон намешавен. Беҳтарин влогҳо доштай. Хай ай подписатсия кардан ягон чӣ мо кам намешава. Подписатсия, лайк мондан ин хай як хурсандӣ, як каса хурсанд карданай. Хай медонам ки хоҳарҷонак мона дастгирӣ мекунен. Дар канали ман апаҷону хоҳарҷонои беҳтаринай. Чӣ хеле ки мана хай дастгирӣ карден. Апаҷону хоҳарҷоно, аз шумо хоҳиш мекунам ҳамин хоҳарака дароен дастгирӣ кунен, хурсанд кунеша. Манам хурсанд мешавам, апаҷону хоҳарҷоно. Ютуб каналшона бошад, дар якум комментария закрипид мекунам духтаро. Дароен хай тамошо кунен. Подписатсия кунен, поделитсия кунен. Ай ҳамин влогҳое ки хоҳарҷон кардагиай, барои худтон як чӣ меомӯзен. Бовар накунен, ина худтон дуроен бинен, апаҷону хоҳарҷонои ман. Хай мада маъқул шуд, беҳтарин пухтупазҳо доштай. Ҳама чия пухтупаз мекардай. Инам хе ай пеши худаш ҳар намуд чизако рисунка тайёр мекардай. Бинед духтаро, беҳтарин айда. Хай ман чанд қай ки таъриф кунам барои хоҳарҷона камай. Барои ҳамун чизе ки мебинен ба чашми худтон бо дигарай дароен дар каналаш мебинед. Иҷа чӣ хеле ки мебинен, ин ҳами дилалая қати шир миксеркати лад мезанум. Мешавад ки хай шумо обкатиам тайёр кунен. Не ки хиёл кардум ки ҳамин дилала якумам бисёр истифода намебарум, не ки ширкати тайёр кунен нағзтар мешава.
Дар магазинмон бовар кунед хай гоҳ вақт мерам сливки ягон намуд нестай. Иҷа хай заказ ки доштум, ҳам шантипак доштум, чанд намуд кремое ки доштум, ҳамаш тамом шуд. Рафтум ки фақат дилала доштиям. Ай ҳами дилала гирифтум, истифода бурдум. Дар ҳами байни 2-3 рӯз 5 намуд пирожни пухтагиёмда тайёр кардам. Заказ буд, роӣ кардагиём. Ҳами 1-2 таша навор кардам, дигаша натонистум. Бисёр заказ ки буд, нашуд навор када. Инам хай бисквитаман гирифтум. Дар холодильник шабда печонда монда будум стречада. Саҳар хестум, инам буридум шаю, креми тайёр кардагия дар қабатҳо шакидум. Ай болош бошад банан, киви кадагиёму, баъд юм қабатша монда будум. Иҷа бошад пропитка кадагиём. Пропитка бошад зугушони қаси камтарак оби ҷӯшидагӣ кардагиём. Не ки ҳам пирожни худаш тесташ ҳами мулоим тайёр шудагӣ буд. Вақти пропитка кардам, бовар кунед вақти буриданда ҳам мулоим ишидагӣ буд ки бо хурдиам таъриф карданд, бо занг задан раҳмати бисёр гуфтанд. Бо трайфл заказ кардагӣ буданд. Трайфлам кадагиём насиб мебурорум бо навораи оянда. Инам иҷа бинед инам крем кардум. Гирдакоша, банша. Ба меша ки вақти ҳами крем кардан, вақти крема карда шиден, ай болош зугушони молоко, варёнка кунен ягон чи истифода барен. Ман ки иҷа мева истифода мебурдум, банан, киви ки мемондум, ба ҳамин хотир варёнка накардум, зугушониам нарехтум. Ҳам просто мева мондуму дуюм қабатша мондагиём. Не ки баланди хушрӯ шуд. Бисквитам худаш баландак ки буд. Бо результатша охири наворум бинед. Бо вақте ки крем кардум, баланди бад шуд. Қариб 1 ваҷаб шудагӣ буд. Ака дар телефон намедонам чӣ мебиям. Пешда 1 ваҷаб шудагӣ буд. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден, беҳтарин суханҳо менависед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. Худоҷон ҳама вақт нигаҳбони шумо, нигаҳбони оилатону фарзандатон боша. Ва апаҷону хоҳарҷоное ки бисёри бад хоҳиш карда буден телеграм канал ҳуй кунед гуфта, Мадина телеграм канал ҳуй кардум. Дар комментария боша телеграм каналмам закрепид мекунам. Духтарако кадомитон ки хоҳишманден дар роҳи телеграм каналда пухтупазои нав кадагиёма аввал уҷада мемонам, ба ютуб каналумда мемонамда иншоаллоҳ. Дар роҳен подписатсия кунен кадоме ки мехоҳа хоҳишмандай телеграм каналманда обуна шавен. Апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина иҷа бошад чӣ хеле ки дидем 4 та банану 2 дона кивиро дар қабатҳои ҳами пирожнимон истифода бурдагиём. Банану киви ҳами чизоша, меваҳоша агар чӣ қадар бисёртар андозен сер мева кунен ку пирожнитон ҳами қадар мулоими хушрӯӣ ба мазза мебиёд. Духтарако хоҳишмандо агар хоҳен агар ранги ма реза накунен, чоркунҷа кубик кубик майда майда чӣ намуде ки хоҳишманден ҳам реза кунен, бо нақстар меша. Ман катакамтар реза кардам. Барои қабата бо баланди бад мекунад хеле. Инам болоакуша крем кардам, ҳама ҷоша крем кардам. Баъди крем кардан дар холодильник бояд ман мемондум, не ки ия заказа ки мебурдан имрӯз уже маъракашон буд. Ман крем кардаму буридумша уже тайёр карда мондум, омадан бурдан 2 поднос шид ба ҳамин. Инам ман чоркунҷа калон калон буридум шаю, баъд зугушони варёнка кати болоҳошона оро додагиёму ай болошон бошад бо чормағз рехтагиём. Шумо метавонед ки ягон намуд ҷем кати тайёр кунед болоша, ё ки зугушони, ё ки писта. Маҳсулоте ки чизе ки дар хонатон ҳаст, ҳамон кати тайёр кунед. Иҷа ман пухтупазон бисёр ки буд, чанд намуд тайёр кардагиём. Ҳам хеле апаҷону хоҳарҷонои ман, ман кӯшиш мекунам ки дар 3-4 рӯз, 1 ҳафта дар 1 та навор барои шумо монам. Бо камтар навор намонам. Агар тез менависен ки апаҷон, хоҳарҷон, наворота интизорем, дар ватсапам бисёр менависен. Ман хушҳолам ки бовар кунед занакҳои калон калон навораи маи тамошо мекардиянд. Ай Тоҷикистонмон, ай ғарибӣ, ай ҳама давлат тамошо мекардиянд. Номерома бо телеграм канал дина гирифтанд, дар ватсапам навистанд, дар номерои дастим занг мезананд, рецептҳоро мепурсанд. Ҳамаи шумо ман кӯшиш мекунам ки як ёрдаи ман, як хизмати ман расада, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина иҷа бошад чӣ хеле ки мебинен пирожнии ман тайёр шуд. Апаҷону хоҳарҷоно, медонед ки ягон видеои ман секрет надора. Ҳамаша барои шумо нишон медиҳам. Инам тамошо кунен, видеора подписатсия кунен. Кадомитон ки бе подписатсия тамошо мекунен, апаҷону хоҳарҷоно подписатсия кунен. Суханҳои хуби хубтонро нависен, чун ҳар вақта дар видео лайк монен. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешам. Ҳаматонро дӯст медорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина результатшам бинед духтаро, чӣ хеле мулоими хушрӯ омадагия, беҳтарин пирожни омадагӣ буд. Инам пеш када нишон додагиём, тамошо кунед бо.
иҷа бошад, навора ба анҷом мерасонум то наворҳои оянда. Худо нигаҳбони мову шумо бошад, апаҷону хоҳарҷонои ман. Хайр.